салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯза фақат хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед дӯстони азиз, ва заҳмат набошад навора поделитсия мекардем, миннатдори сахт мешудем. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамамо дар экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. фақат эҳтиромона хоҳиш мекунем бо маълумоти пурра хонаҳотона равон кунед. инак дӯстони азизам, хонаи аввалини мо қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Гулбоғ. 6 сотиқа замин, 2 дар хонаи барак, коробка дорад. битони гирди ҳавлӣ рехтагӣ мебошад, об свет дорад. дар наздикии хона мактаб ҳаст. аз роҳи калон 5 метр пиёда роҳ мебошад. маршруткаи 1 меояд. фурӯхта мешавад бо нархи 42000 сомонӣ боз савдо мешавад. аз ҳуҷҷатош қарор дорад. харидори аниқ бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва дар рақамашон ватсап доранд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, хонаи дуюми мо қарор дорад дар ноҳияи Данғара. 8 сотиқа замин, 4 дар хона бо калидори 6 метра. 2 хона 5 ба 3 мебошад ва 2 хонаи дигараш 7 ба 3 мебошад. боз подвалам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 150000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳуҷҷат дорад. дар наздикии хона мактаб, беморхона мебошад. гирди ҳавлинаш маҳкам ҳаст. харидори аниқ бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, хона айни ҳоло коробка мебошад, чӣ гуна ки мебинед дар сурат. ва лайки бобогира дӯстони азиз фаромӯш накунед. рафтем навора тамошо мекунем. инак дӯстони азиз, хонаи сеюми мо хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи Сино, болои меҳкалона. 4 сотиқа замин, 3 дар хона бо калидор, ҳуҷҷатхона бания, об свет ҳуҷҷат дорад. фурӯхта мешавад бо нархи $40000 боз савдо мешавад. гирди ҳавлинаш маҳкам кардагӣ мебошад. роҳашам симент кардагиай. ремонти хона миёна мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад, сум дар кор шудааст. дӯстон, ҳатман занг зада харидори аниқ бошед. инак дӯстони азиз, хонаи чоруми мо қарор дорад дар шаҳри Қурғантепа, пушти вокзал, маҳаллаи Дӯстӣ, кӯчаи Умари Хайём, ваҳдат 3 сотиқа замин, 4 дар хона, кухни, ҳоҷатхона, баня, ҳамаш шароиташ 100% мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 200000 сомонӣ боз савдо мешавад. об свет ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. харидори аниқ бошад, рақамашона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, хона срочно фурӯхта мешавад, сум лозим шудааст. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. худованд аз ҳар як қадами шумо розӣ бошад. худо нигаҳбони ҳаматон бошад. салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯза квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои ма хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамамо дар рӯи экран мешавад, ба тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. фақат бо маълумоти пурра илтимос рӯй кунед дӯстони азиз ва навора дастгирӣ кунед. беҳад миннатдор мешавем. ташаккури зиёд дӯстони азиз, рафтем навора тамошо мекунем. инак бародарони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар рӯбарӯи стадиони нав. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад. 49 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 190000 сомонӣ боз савдо мешавад.
об, свет, ҳуҷҷат ҳама чиз дорад. 100% мебошад ва 50% ремонт кардагӣ мебошад. барои зиндагӣ кардан мешавад. боқии ремонтша худатон мекунед. маълумоти бештарро бо телефон аз соҳиби хона дастрас намоед. рақамошон дар рӯи экран мемонем ва аз номи канал гап занем. ба шумо иншоалло арзон мекунам. ташаккури зиёд дӯстони азиз. рафтем навора тамошо мекунем. лайка бошата бо ягон лапотка дуташ бизаневу рафтем навора тамошо кунем. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, поёни корвон, пеши пост, назди роҳ. якхонага квартира дар 3-ум этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 153 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хона ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем. ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, чӣ гуна ки хоҳиш карден, хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри бохтар, қурғантепа, кушониҳон, дар ҷамоати заргар. 6 сотиқ замин. хона 2 этажа мебошад. дудархона фурӯхта мешавад бо нархи 105 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал гап занем. ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак дӯстони азиз, квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. якхонага квартира дар 1-ум этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 102 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% мебошад. хона уже ремонти нави замонавӣ дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. заҳмат набошад навора падилитса мекардем. беҳад миннатдор мешудем. худованд нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад. дӯстони азиз, паноҳтон ба худо. инак дӯстони азиз, мошини фурӯшӣ, мошини фасонча қарор дорад дар шаҳри душанбе. мошин аз соли бароишаш 1999, лекин полни 2004 кардагӣ мебошад. коробка механик, сӯзишвориш бошад бензин ва газ евро 4, 4 электропакет, 4 баллони нав дорад. кондисионери яхе, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ мебошад нав. бубкават, шумоизолясия кардагӣ, мотор 1.8, 16 ЭКТ, прибор замонавӣ кардагӣ, фарокислин, бензинаш 100% кор мекунад, ягон проблема надорад. кадоме ки мошини ЕКТ ҳай кардагӣ бошад, худаш мефаҳмад ки чӣ хел мошини фасончаи мошин алишам мешавад. бо замин дар шаҳри душанбе бошад. дӯстони азиз, фурӯхта мешавад мошин бо нархи 50 000 сомонӣ бо савдо мешавад. харидор бошен ё ки шахсоне ки мехоҳанд алиш кунанд, марҳамат, рақамошона дар рӯи экран мемонем. занг зада аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед ва аз номи канал агар гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дӯстони азиз, инак дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш, пеши кинотеатр. духонага квартира дар 1-ум этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад ва боз 1 сотиқ заминам дорад. кухни ҳоҷатхонааш дар берун мебошад. хона бо мебел, термекс, яъне бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. об, свет, ҳуҷҷат дорад. рақамошона дар рӯи экран мемонем. дар рақамошон ватсап доранд. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас намоед. ташаккури зиёд дӯстони азиз. рафтем навора тамошо мекунем.